ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо витаминҳо мебошад. витаминҳо барои организми инсон хело ҳам зарур мебошанд ки ҳангоми нарасидани онҳо инсон метавонад ба як қатор касалиҳои гуногун дучор шавад. онҳое ки моро шунида истоданд, ба канали мо обуна шавед, ба видео лайк монед, баъд комментария нависед, моро то охир гӯш кунед, зеро мо тамоми витаминҳое ки ҳастанд ба шумо аз куҷо гирифтан, чӣ хел гирифтан, чӣ қадар истифода бурдани онҳоро фаҳмонида медиҳем. масалан, яке аз витаминҳое ки ҳаст витамини А мебошад, ки он дар таркиби равғани ҳайвонот, яъне ки равғани моҳӣ, равғани маска, шир, зарди, тухм, ҷигар, гурдаҳо, тухми моҳӣ дида мешавад. ҳангоме ки ин витамин ба организми инсон намерасад, инсон ба бемории шабкурӣ гирифтор мешавад. яъне ки ҳангоме ки шаб мешавад, чашми инсон, узви босираи инсон якбора суст шуда қобилияти биноии он кам мешавад. барои ҳамин ин витаминро аз таркиби ана ҳамин гуна равғанҳо гирифта истифода баред. барои одамони калонсол дар як рӯз 1,5 миллиграмм ва барои занҳои ҳомиладор 2 миллиграмм ва занҳое ки кӯдакашонро шир медиҳанд 2,5 миллиграммро таъин карда шудааст. витамини B1 ин ҳам яке аз витаминҳое мебошад ки ҳангоми нарасидани ин витамин дар инсон бемории бериберӣ ё ки полиневрит мегӯянд пайдо мешавад, ки якчанд нишонаҳо дорад. масалан, ҳангоми ба ана ҳамин беморӣ гирифтор шудан инсон тезмондашавӣ, баста шудани иштиҳо, яъне ки иштиҳо кам мешавад, дили инсон тез кор мекунад, пайдошавии дардҳо дар буғумҳои пойҳо ва пӯст дида мешавад ва дигар нишонаҳо ҳам дорад. ин витаминро аслан дар таркиби хамиртуруш, биринҷ, гандум, чормағз, ҷигари гов, зарди, тухм ва дигар меваҳо ё ки растаниҳо дида мумкин аст. барои одамони калонсол дар як шабонарӯз 1,5 миллиграмм бояд истифода баранд. дигар витамин бошад ин витамини B2 мебошад, ки ин ҳам ба организми инсон хеле муҳим аст. дар як шабонарӯз бояд инсон ин витаминро 1,5 миллиграмм ё ки 1,8 миллиграмм истифода барад. ин витамин дар таркиби помидор, карам, донаи хӯшадорон, ҷигар, гурдаҳо ва тухм дида мешавад. норасоии ин витамин организмро ба бемории хушкшавӣ, берунии пӯст ва чашм ва дигар бемориҳо оварда мерасонад. витамини B3 ин ҳам яке аз витаминҳое мебошад, ки барои организм хеле муҳим буда талаботи шабонарӯзии он 10 миллиграмм барои одамони калонсол мебошад. норасоии ин витамин дар инсон ба қат гардидани сабзиши организм, кам шудани вазни бадан, камхунӣ, сафедшавии мӯй ва дигар бемориҳо гирифтор карданаш мумкин аст. ин дар таркиби бисёр хӯрокҳо мавҷуд аст ва аз дигар ана ҳамон ғизоҳое ки мегирем дар худи организм, дар меъда ё ки рӯдаҳо худи ин витамин ҳангоми таъсиротҳои микроорганизмҳо ё ки таъсиротҳои шираи меъда пайдо шуданаш мумкин аст. дигар витамин бошад ин витамини B6 мебошад, ки ин ҳам ба организм хеле муҳим буда норасоии ин витамин ба бемориҳои пӯст, камхунӣ, камшавии лимфоситҳо ва камшавии мушакҳо мегардад. талаботи шабонарӯзии ин витамин 2 миллиграммро ташкил медиҳад. витамини B6 дар мубодилаҳои нитроген, аминокислотаҳо, чарбҳо ва дар синтези баъзе моддаҳо масалан серотонин иштирок мекунад. дигар витамин ин витамини B12 мебошад, ки ин дар таркиби худ асосан элементи кобалт дорад, ки ин барои организм хеле муҳим аст ва барои масалан сабзиши инсон ва ҳосилшавии эритроситҳо дар таркиби хун иштирок мекунад. витамини B12 дар як шабонарӯз бояд 2 миллиграмм истифода бурда шавад. ин витамин дар таркиби ҷигар ва гурда бештар мушоҳида карда мешавад. норасоии ин витамин ба камхунӣ, яъне ки кам ҳосилшавии эритроситҳо ва вайроншавии системаи асаб гирифтор мекунад. дигараш бошад ин витамини С аст. витамини С дар таркиби карам, помидор, лимӯ, апелсин, қурти сиёҳ, шибит, майсаи хӯшадорон, сабзӣ, лаблабӣ, лӯбиё, картошка дида мешавад. норасоии ин витамин ба бемории синга инсонро гирифтор мекунад, ки яъне ки
вайрон шудани милкҳои ё ки пилкҳои дандон мебошад ки ҳангоми вайрон шудан хунравӣ дар ана ҳамаи милкҳои дандон бештар мешаванд ва леопардаи даҳонро вайрон карда инсонро ба ҳамин касалӣ гирифтор мекунад. витамини D барои мӯътадил яъне ки нағз инкишоф ёфтани устухонҳо, дандонҳо, ҷанбиши калсий, фосфор дар рӯда хизмат мекунад. ин витамин асосан дар як шабонарӯз аз 10 то 25 миллиграмм бояд истифода бурда шавад. ҳангоми нарасидани ин витамин дар инсон ва кӯдакон ба бемории чилдашур ё ки рахит гирифтор мешаванд ки ин ба катшавии устухонҳои соқи пой ё ки хурд гаштани қафаси сина, катшавии сутунмӯҳра, калон шудани косахонаи сар, камшавии миқдори калсий ва фосфор дар организм мешавад. витамини E ин ҳам ба организми инсон хеле муҳим буда талаботи он дар як шабонарӯз 0,15 миллиграммро ташкил медиҳад. ин витамин дар таркиби афшураҳои гуногун яъне ки майсаи гандум ё ки равғани наботот ва дар бофтаҳои ҳайвонот дида мешавад. норасоии ин витамин ба вайроншавии ҳуҷайраҳои ҷинсии мардона ва занона сабаб шуда метавонад, яъне ки пайдо нашудани нутфа ё ки дар ҳуҷайраҳои ҷинсии занона пайдо нашудан сабаб шуда метавонад. барои ҳамин ин витаминро бештар истифода баред. дигар витамин бошад, ин витаминҳои K мебошанд ки талаботи шабонарӯзӣ ба ин витамин 70 миллиграммро ташкил медиҳад. ин витамин дар рӯдаи ғафси одам аз таъсиротҳои микроорганизмҳо ҳосил мешавад. нарасидани ин витамин ба кам шудани миқдори протромбин яъне ки лахта нашудани хун сабаб мешавад. вақте ки ана ҳамин протромбин дар таркиби хуни инсон кам мешавад, лахташавии хун суст гашта ҳангоми захмдор шудан инсонро ба марг расонданаш ҳам мумкин аст, яъне ки хунравӣ аз ҳад зиёд инсонро ба марг мерасонад. ин витамин ҳам ба организми инсон хеле ҳам муҳим мебошад. витамини H ин витамин ба организм хеле муҳим буда талаботи шабонарӯзии он 120 миллиграммро ташкил медиҳад. норасоии ин витамин ба зарар дидани пӯст, иштиҳо кам мешавад ва дар инсон хоболудшавӣ мушоҳида карда мешавад. витамини PP ин ҳам яке аз витаминҳое мебошад ки ба организми инсон хеле зарурӣ буда дар таркиби гӯшти ҳайвонот, масалан гӯшти моҳӣ дида мешавад ки барои организм хеле зарур буда талаботи шабонарӯзии он ба организмҳо яъне вобаста ба синни сол гуногун мебошад ки аз 1 миллиграмм сар мешавад то 24 миллиграммро ташкил медиҳад. яъне ки дар кӯдакон 1 миллиграмм, дар калонсолон 24 миллиграммро ташкил медиҳад. ин буд каме маълумот дар бораи витаминҳо. ба канали мо обуна шавед, ба видео лайк монед, комментария нависед, ба дӯстонатон равон созед. ҳамеша саломату саодатманд бошед. худованд нигаҳдоратон бошад.